tasarrufi молу мулки ғайр бо роҳи тамаҷҷӯӣ, яъне бо таҳдиди ифшои маълумотҳои беобрӯкунанда нисбати ҷабрдидаён наздикони ӯ ҷинояти вазнин буда, дар ин самт дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои сангин пешбинӣ гардидааст. Вале мутаассифона дар ҷомеа нафароне ҳастанд, ки барои ба даст овардани пулу моли муфт ба чунин кирдор даст зада ҳаёти худро доғдору зиндагии хешро тираву тор месозанд. абдуғаффор Қурбонови 25-сола сокини шаҳри Душанбе, ки пеш барои содир кардани ҷинояти дуздӣ маҳбасӣ гардидааст, ин навбат барои даст доштан дар ҷинояти тамаҷҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ боздошт гардид. номбурда худро корманди шуъбаи чоруми раёсати кофтгоҳи ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ муаррифӣ карда, як нафар сокини ноҳияи Варзобро таҳдид намудааст, ки гӯё ӯ дар ҷинояти таҷовуз ба номус гумонбар дониста мешавад ва бо ифшои маълумотҳои беобрӯкунанда нисбати ҷабрдида ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани ӯ барои тамаҷҷӯӣ дар 4 марҳила аз ӯ 10400 сомонӣ гирифтааст, ки ин амали ӯ аз ҷониби кормандони милитсия сари вақт ошкор гардид. айни ҳол дастгиршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташ тибқи талаботи моддаи 250 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.